салом дӯстони азиз, салом он нафароне ки ин лаҳзаҳо бо канали мо ҳастанд, моро дастгирӣ мекунанд ва ҳамаи шумо ташаккур. Шукри зинда будан, тавре ки шоири ҷавон Бахтиёри Усмон мегӯяд. Ҳамдил ва ҳамхун ҷанг буд, осмони меҳан танг буд, сарҳо ки бас аз санг буд, шукронаи рӯзат Худо. Озодӣ чун маҳдуд буд, кам чеҳраи масъуд буд, миллат ки дудандуд буд, шукронаи рӯзат Худо. Ову фиғони модарон, каркарда гӯши каҳкашон, аз баҳри ҷон, аз баҳри нон, шукронаи рӯзат Худо. Ба гулфишонии чаман, ба ҳусни раънои ватан, ба қосиди ҳамрӯҳу ҳамтан, шукронаи рӯзат Худо. вайронаҳо обод шуд, мардон тараб обод шуд, дарди саре ҳамшод шуд, шукронаи рӯзат Худо. Пойтахт баст бӯстон гашт, аз нав гули хандон гашт, меҳраш ба мо имон гашт, шукронаи рӯзат Худо. дӯстони азиз, ҳанӯзам грипп ҳастам. ҳеҷ катон грипп нашаве, ҳамеша сарбаланд боше. ҳар як рӯзе ки аз умри мо мегузарад, ин бебозгашт аст. тавре онро истифода баред ки ҳаргиз пушаймон нашавед, яъне ки бо тоату ибодат ва некӣ ба касе бадӣ накунед. вақте ки одамизод аз ин ҷо реҳлат мебандад, дар ҳаққаш сухани хубе гӯянд ки худо раҳмат кунад. акнун имрӯз барои шумо хӯроки парҳезӣ мепазем, мисли дина бо кундаи синаи мурғ, вале фарқияташ дар чӣ аст? дар он аст ки имрӯз мо шалғам, ин шалғамро дидед, аҷоиб шалғами зарди мо дигахе, ин дигахе пиёз ва паприка, яъне болгарский перец истифода мебарем. ҳозир ҳамаашро шуста майда мекунем ва боз ба ин илова мекунем брюссельская капуста. мо ин капустаро дидед дӯстони азиз, як мамуд капуста. вақте якумро дар Германия дидам, ҳайрон шудам. нигоҳ кунед, брюссельский капуста мегӯянд ина. инро мо ҳозир аввал мезӯшонем ва 5 дақиқа кадушонда намешавад. баъд аз паси хӯрок мешавем. кадбонҳои азиз, мо кундаи синаи мурғро майда кардем. ин паприка мебошад, болгарский переци зард, ин шалғам, ин пиёз, ҳамаш бо миқдори камтар, яъне канона. акнун брюссельская капустаро тавре дидед ҷӯшондем. ҳозир тоза карда яъне ягон пӯстҳояшро мебинем ва онро майда мекунем. дидед, ин бисёр фоиданок аст. брюссельская капуста барои саломатӣ. кадбонҳои зебои мо брюссельская капустаро дидед тавре ки майда кардем. мо аз ин даже метавонем ки салатои бамаза кунем. инашро дар баъдина барномаҳои худ нишон медиҳем. ҳозир аввал бе руған, ягон чакра руған намеандозе. кундаи синаи мурғро чун пештара вай мекунем, мезирбонем бе равған дар дег. деги мо ягон чӣ надорад, дидена, ҳаме хел медозе равғандан. нигоҳ кунем, я 5 дақиқа мезирбонем. ну капустаро меандозем дӯстони азиз, брюссельский капустаро ва боз мезирбонем. боз 5 дақиқа аз ёд набароред, равған намеандозем. акнун мо паприка, пиёз, шалғамро ҳамеха яклуқ меандозем, яъне алоҳида не, ва каме мезирбонем. баъд аз 5 дақиқа як ним пиёлача об мерезем, бисёр не. ҳозир 5 дақиқа зирбак бе равған. акнун дӯстон мо меандозем базилик, яъне райҳони қоқ, ана албен сайз, намак ва чорни перец, яъне ки мурчи сиёҳ. ҳозир мо инора меандозем. метавонед ки кабудӣ ҳам андозед дӯстои азиз. намаку мурчу дигар кардан мо даҳонашро маҳкам мекунем ва аловро паст карда мегузорем 30 дақиқа. дӯстони азиз, хӯроки парҳезӣ мо пухт. нигоҳ кунед,
бо брюссельская капуста шалгам ҳозир мебардорем. Дӯстони азиз, хӯроки мо тайёр шуд. Хеле хушмазза аст. Баҳ буш омадаста. Агар тайёр кунед пушаймон намешавед. Ин як хӯроки парҳезӣ аст барои касалиҳои меъда, касалиҳои қанд бисёр ҳам муфид аст. Онҳое ки хароб шуда мехоҳанд, ин ҳам муфид аст. Ман дӯстони азиз дар ҳамин ҷо бо шумо хайри хуш мекунам. Илоҳо дастархонатон пур аз нозу неъмат бошад. Асло ғамро набинед. Дизлайк мондагиҳо ҳам асло ғама набинед дар дунё. Чунки шумо ҳастем, мо ҳастем. Ай рӯи шумо мо пеш меравем. Худованд ҳамаи мову шуморо дар ин замини ғариб нигаҳбон бошад.